Раджаб Асайнуз Ашрона аз нояи Осия деҳаи Тугарак соҳиби ду фарзанд. Чӣ шуморо ба идораи мо овард? Соли 2011 шавҳар кардам. Шӯйма қади дига ҳуд намегам мезаде. Мерафтум хай зиқ мешидам, мерафтум дар сади сахомра намуда. Тия худозада титаи тутари ма ҳомила доштам. Тари вообще нигоҳ намекард. Фақат ами дар қатем қиштоманам хобдам инвалид буда. Қиштоман ман нигоҳ бин мекардам. Зиндагии қинши Москваро дар Москва 6 муса соф нигоҳ накард. Омад дабчата гулака ба кала нагуфт кӯдаки ман нест. Кӯдаки ман ки 3 моҳ дар бар нима буда ки баъд Москва рафтам. Дар хона хунук хоб мекард. Дар хона ки хоб мекард ки не тари зиндон буд ки ами гулаки табон бара. Ба дараҷа аз он буд ки баната оҳан дар саром задаги. Нема 10 соли соят тандруста кор мекунам. Касалора мо интиқол нест анар пансион набошам. Аммо рӯз мо як кор дертар ҷавоб мешам. Омадам ки ам бачаки анализио чотора биги биё ман мерам. Дахай кӯдак айда ватсия ман мадам 89 сол. Як борига дандарам қатем салом алейк кадам амуда дидастам. Амуда дидастам ки то мерай чӣ мекунӣ шавои душманит фоҳишагар мекунӣ ва тар мекунӣ ки биги чиз чота ҷамъ ки бобро ба чиз чота биги ҷам бобро як якаш айди шанбе мера ба ҳар якаш мате ба дараҷаи задани мекунан ки акаш хоҳарш титай кор кард ман гуфтам ман накардам то абдан то 6 сентябра қалфам кардан сарма трошидам маҳкамам кардан дар хона дар баня ном намедодам полни касали рӯҳӣ шидам шита мезанам ки нами саро озеку сарам об хол шида дарам антай варшита ан касали рагори бировардастам ба дараҷаи азоб мудам ки 6 сентябр далел надоштам далел надоштам ки манам ки далел надоштам просто такам чӣ корим кан чӣ укол мекардам ки шахс нафаҳмидам ки ман дар ки ҷоям дар куҷо нестам вообще ман зиндагим вайрон нашавам қадр тоқат кардам просто биромадам хонамон рафтам хонам рафтам ки дидам ки сардаҳан ҳаман вран задаги задаги рафтам ҷамоат муроҷиат кардам ва дараҷаи ҷамоат сиям кард ки ухтаи духтаи тари набуд баъд главра нафар кардан апалиги таму главра чам ами тай духта буд гуфт не надидемш не ам 6 сентябр баъд ҳами ҷанҷол шуда акамо чӣ кард баъд кашта шагирдам 6 сентябр сар буд он бачаам наметавонам гуфтам бачаам мегирам бачаам гирифтан сари мехеза мега ки суд телефон кард ки биё бачата бите ба сар бачаам мерам ба ҳама каса заданем кардан ки то нам зани гирифтагишко задак намта очама хоҳар манатайку заданемо кардан ки ҳама каса рафтам суда рафтам адвокат мегӯям адвокат ҳичи ҳамқадар сумта мегирам ҳичи намегирам бача маёб гирӯҳи чандум аст палаҷи майнаи сару дасту поиҳои якум рупа барои алимиё наметия не ӯ ҳатто нигоҳу биниш намекунад дар рав намегашт ки ами падарай намекунад те ба пеш мегзара майли ма ами фарзанда як бор нигоҳ намекунад ҳар нами рӯзи ки садиги мебурам мегардям мегӯ чӣ ҳама атадор хай хона атав чай рӯз мешав ки атав хонаги ако мехарам мера ба дараҷае мегирад ки хай ма шахсан айма нафурд ами фарзанди худа як бор нигоҳ намекунад як бор суроғш намеёб маё дасти ки ба вале айни ҳола дасти оташ нигоҳ биниш намекунад мебини ҳамаш пухтагӣ чӯбш омадан панвима чӯббирӣ омадан як гуфтам ки бира диги метаж дар чӯббирима дар гулакта намтай ба дараҷае мегиря ва чаҷӯ мара набари намефурам мега шумо имрӯз ба мақомотҳо ба вазоратҳо чӣ муроҷиат мекунед ба мақомотҳо чӣ мекунам ки ҳаму як бораму ноҳияи восера бурам проверка кунан як бор бафаҳмон халқи восе ба дараҷаи азоб дора ки кадомаш ки сумдору мансабдор ами сум боша ку кор табни сум набоша қатъи гап намезанам